Салом алейкум, тамошобинон ва ҳаводорони канали Либос ТВ. Ина, мувофиқи хоҳиши шумо, бисёр касо гуфтанд, ки Москва доставка мода дар кораи косметика. Ина, мо омадем ҷои косметика, шуморо маълумот метиҳем дар бораи нархи навош, дар бораи чӣ буданаш. 100% шумода маълумот метиҳем. Инҷа сар мешава. Пеш ами тамошо кардан лайк амонем, подписаться кунем. Ина, мо хоҳиши шуморо иҷро мекунем. Марҳамат, акаҷон, амира гап мезанем, нархи амира. 1 сомон. 1 сомон. Анамиё ҳам? 12 сомон. 12 сомон. 12 сомон. 12 сомон. Не, бальзам. Анаё балзама? Бальзам для волоса. Ид барои мӯй будасай? 12 сомон. 12 сомон нархи дона? Нархи дона. Дона гап зад фақат. Не, дезодорант, не, дезодорант Нивея оригинал 18 сомон. Нивея оригинал 18 сомон. Фирма Эмолшная. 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 Чанде? 14 сомон. 14 сомон. Ё чиям вообще? Ё дезодорант, дезодорант зур. Дезодорант. Ё дезодорант фирма Аморе. Аморе, а? Дубайский. И чанде дубайский? 14 сом. 14 сомон. Ина фирмаш Аморе. Ина, агар чӣ бигӯям, Аморе. Не, Рексона дубайский. Рексона дубайский чанда? 14 сом. Дезодорант арзон. 14 сомон. Ина, марҳамат. Нархоша хушрӯ гап задистай. Тушь Шакира. Тушь Шакира. Як чоҳӣ мекунӣ, ака? Ака, дастон. Ина, туши Шакира. Чандай? Оригиналашам дорем, простоишам дорем. Оригиналаш 12 сомона, простоиш 10 сом. Ина, марҳамат, навози гап мезанем. Бё, бародар, дар бораи наё гап зан. Тени қош, акаҷон. Тени қош. 8 сомона. Ё тени чия? Тени барои чашм аст, агар ҳама тени аст. Чанд нархаш? Амиё, ин ами дар экран ам ку, амиё чанд я? Инош 10 сомона поёнгиш. Поёнгиш. Бологиш ки ҳаст, 8 сомона сетага. Ин ами дидеста, ин амиё 8 сомонанд. Тамошобино, марҳамат, бибинед. Анаи Тени чашма 10 сомона. Иш 10 Ҳама сомон. расцветкош ҳаст. Анаи тено чи? Грима. Грим чанда? Грим 15 сомона. 15 сомон. Расцветкош ҳаст. Расцветкош ҳамаш будаст. Анаи чи? Ям тена, тен чашма 15 сомона. 15 сомон. Як чизе ки дар экран мебинед, ина нархоша мо гуфтесем. Анаи чанд? И помада, помада 5 сомона донаш. 5 сомон, фирмаи нақшая. Сар мешава. Иё чи, анака? Ина? Ям помада, донаш 5 сомона. Донаш 5 сомон. Иёам помада. А иё чи, анака? Блондекс барои мӯй сар. Ине краскаи мӯи сар, а? Зардчай? Блондекс. Блондекс чандай нархаш? Ай 6 сомона. У калонаш ҳаст 10 сомон. Ина 6 сом, бо калонош будааст 10 Калонаш сомон. 10 сомон. Ина бо калонош ҳастай. Ина ёш 10 сомон. А ё косметика, анака, чи? Ина. Ина мижаи кусковой будастай. Нархш чанд? 12 сомон. 12 сомон. Духтаракое ки ина мижа мехоҳем, ина ҷоша ёфтем. Секретари шуморо ҳам фаҳмидем. Ина миҷотон дар наҷа бисёр. Ям тени қош. Тени қош? 8 сомон. 8 сомон. На, марҳамат, хуш карда шумо бубинед. Ҳамин чизе ки шумо дар кора, ҳаминҷода ҳаст. Хай, марҳамат, инаҷода чия ё? Краскаи қош. Краскаи қош чандай? Дубайская 15 сомон. Краскаи қош 15 сомон будааст. На, эстелеш 18 сом. Эстелш кадома? Ина, бологиш. Бологи, ҳа. Ана ки мебинед, инаё 18 сомон. Иам краскаи қош будааст. Ая чи, анака? Вай туша 10 сомон. Чиза. Неш, пудраи офтобак простой. Простой чандай? Простой 8 сом, на 15 сомон оригиналаш. Инамиш 8 сомон, ина экранда мебинем. Ана ки дар дасти май, иш 15 сомон, оригинал. Оригинал офтобак. Ду намуд офтобак да ина. Як намудаш инами хелай 8 сомон, як тадигаш нахел 15 сомон. Ё нархи дона ҳам. Ана косметикаро нишон тем, бра. Ина косметика. Ини чанде? Сомон. Хайлайтер дорад, тень дорад. Аҳа, бо чӣ дорад? 20 сомон, грим дорад. Ассортиаш бисёр мақсад. Ина. Марҳамат, касе ки мехоҳад чиё, ҳам магазин ҳамаи ҳамин чизоро дорад. Ҳамаи ҳамин намудҳои косметикаро ҳам дорад. Нишон. Тени калон шуд. 50 сомон. Качествоашон намедонам. И каш фирмения? Ина тени калон, номаш чӣ боша ила? Фирмаш. 28 та ранг дорад, короче. 28 та ранг дора. Инами тушки дар дасти май, нархаш 50 сомон. Ина, марҳамат, бибинед. Качествоашон соза. Качествоаш гарантия қатия. Ана ё чанд ё? Подводка, подводка Флора барои чашм. Ина подводкаи Флора, донаш 10 сомон. Ина марҳамат, харидор бошен. Ма номрои телефонам мемонам, шумо гап занед, ма доставкатон мекунам. Ина нархҳои тушам ҳаст, иҷода тушои фасон во нархҳои помадо ҳам ай 5 сомон сар мешида то чанд сомон? То 15 то 20 сомона нарх дошта будастанд як помада. Ана иҷода бо дигар асбобо будаста. Ина ё асбобо чия нака? Ин маникюр ном дошта, 35 сомон. Ами асбобое ки барои қошу миҷа чиндан, барои нохун тоза кардан. Ина як хеле чӣ дора, кошелёкча дора. Ё чия нака? Ина бо ё подводки дастанд. Ана ё чия нака? Ана и крема мегирен барои афтова, афтова защищать мекунад. Ина кожаи шумо намесӯза. Номаш чӣ будааст? Скин доктор. Скин доктор. Нархаш 25 сомон. Крем против загара. Ина иҷода бо хеле асбоб кисточка буда барои асбобои чӣ. Ана и Нивея, и пудра, я? И креми барои рӯ будай, донаш чандай? 12 сомон. Ё фирменша, я? Ина оригиналаш 12 сомони хидмо. Амиё, ина и прелес барои мӯи сара шох кардан, а? Ина марҳамат, бибинед ки чӣ хел. Нархш чандай? 15? 15 сомон нарх дошта. Чиё бо? Кадома амиё? Ана ина ё барои косметика кардан нарх ё чандай? Ина нархшон 15 сомон. Кели фирмени. Бо инаи таш будаги калонаш 25 сомон. Инаи шастай бо фирмениш 25 сомон. Хай иҷа бо ҳозир духиё ҳаст, ай духиё тама як гап мезадин ака. Духиёра як гап мезадин ака, духиёра. Тамом, як як нишон. Духина Лакоста. Духи Лакоста. Аз бест. Шанел, а? Ина бачо духи Шанел. Нархш чандай? Нархш 50 сомон. 50 сомон духи Шанел. Як якта нишон те тест зака. Не, духи Шанел женский. Женский, зура, амо я тарифи. И чия? 50 сомон. Я Шанел. Иш чанда? 50 сомон. Иам 50 сомон. Не Лакоста ба. Лакоста чанд расета дора? Сиё, сафед, сурх. Бас. Бас. Не 45 сомон. 45 сомон. Лакоста нархш 45 сомон буда. Не, ма Блу Шанел аст, Блу Шанел оригинал аст, 120 сомон. Блу Шанел, а? 120 сомон, а? Ами хай чӣ духи доред, на? Ай духиё чиям? Вай основа под макияж. Под макияж? Основа. Ана мирам як гап мезанем дар бораш. Основа под макияж барои пеш ай тональный крем кардан истифода бурдан. Пеш ай тональный крем кардан, ёра истифода мебарӣ, нархи чанда? 18 сом. 18 сомон будааст. Ина чанд расцветка дора? Бе блеск шаст. Фирма Худабитя, фирма Мак аст. Блеск дор шуда, бо бе блеск шудааст. Мак Худабити. Аям амо аям? Ира не блеск дор шайна агар чӣ битова чӣ хел фасона. Ҳа, ва ё чи не шампуно чанд янака? Шампуно чанд? Сар мешавад то 35 сомон. Инами шампуне дидестен, ай 10 сомон сар мешава, инами боло шолдерсш 35 сомон, я? Инами шолдерс, хелдерс шолдерсш 35 сомон. Хайҷада краскои волос аст, ай волосо чандан? Краскои волос? Ай 15 сом сар мешава, ина краска волос то чанд сом? То? Но пангеш ласион ай. Як душ ласион Виктория Секрет фирма, фирма зура. Чанд яни? Ина 45 сомон, ай 15 сомон сар мешава то 45 сомон. Айна чӣ фикр Ина боро ҳаст барои падарашон. Ина боро ҳаст барои падараш. Ни бо дар дроншон чӣ набода? Дронша чӣ дора? Духи дора, собун дора, рексона дора. 50 сомон. 50 сомон подарка комплект. Ҳамин чизе ки шумо заказ карданien, гап занед, комментарияда бинависед. Неҷадам миём, духиам ба фикрам. Ана мерам, гап зада бурашон намиём. Не, духи Маркиза. Маркиза чанда? Нархш қад? 20 сом. 20 сомон духи Бояд Маркиза. Духи Эклат ҳаст. Чанда? 35 сом. 35 сом. Не, Шанелоро хайр нархша гуфтена. Ина Эскада ё дубайский духи. Ана дубайский та нархоша бугу, ки бифаҳман, тамошобино бифаҳман. Эскада духи аст. Я ча брор айдуни. 45 сом. 45 сомон ё коробка қад маҳкам даста намебуранд, барои ки ҷадам ҳам опт мепушанд, ҳам дона. Касе ки аниқ мехара, баъд иш мекунанд. Сураташ дар берун набуданд. Айна обшки на дар бораи косметика шумо ҳамат маълумот гирифтед. Ҳамаи чизое ки мо гап задагим, шумо бинависед доставкаша, ман иншолло ки дар як рӯз шумода мерасонам. Боқӣ сарбаланд бошед. Подписаться кардан, лайк мондана, поделиться кардана фуромӯш накунем. Бинависед доставка ай мо. То воқеаи оянда, то видеоҳои оянда саломат бошед.